Салом алейкум бой калон. Кан тараф банавор мегирем, бо хафа нашем. Чӣ бане бобои калон? Куба хай сухан ки та гуфти чикриёи гиҷояй? Чикриёи дара ҳакими аму сари ки канат. Фақат нагу ки ай Ҳасандара? Не, не, Ҳасандара боло мо болоем, сай барзай. Саломат бош. Ина бародарон чикриёи дараи ҳакимӣ. Чикриёи қалқавун. Баъд арзона нисбати район арзона ё не? Арзона. Хай район да ина 23 сум 20 сум, шумо да чанд сум? 10 сум. Ина диташ 5 сум, ду дардар. Ана ин кило ду ё 20 сум ё 15 ҳай. Хуб. Хуб 15. Беҳтар. Тай сангрек менед. Худо ки. Значит, кадомаш 15 гуфте? Ин амира 20 мега 15 метени. 15 не, ака амура 10 гуфтем, бо калон биги як қопча. Да, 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 ака ай химона гуфти. Биги, биги. Химона гуфт 20 15 биги бра. Хайна бо 10 шкем. Бо калон. Не, да, и ай не. Ҳамаша биги, қопчаша биги. Биги ёдор қопчара. Мебарад, чӣ мебарад? Оям намети да 10 сум. Да мошин пули даров намедиҳад. Мошин пули та метем бо калон. Қопчара биё. 15 барои шумо бигиред. Ина ҷабра лай шумо 25. Ку бо калон я ча бишкан бихрем аввал. Ай хидиш бидай. Бишкан, бишкан бихрем ку чихела. Бой калон бишкан яча. Бишкан мехрем мебинем таракша яча. Биги бой калон ку. Ина нумак. Чанд сола бой калон ҳамин кора кардесен шумо? Мо ай давраи Союз. Ай давраи Союз. И ҳами уда холаги деҳхуни ҳами зимин а. Договор уда гирифтагия пул меспорӣ. Коғаз печат мена договор ҳақша меспорӣ. Беҳтарин. Беҳтар. Лесхоза меспорӣ, ҳаққи лесхоза. Мин ака 15 барои шумо ака. Мардак. Ман ара 10 медодам. 15 10 гуфти я 15. Не, 20 барои шумо гуфтам 15 гуфти. Зур дастаё? Вақт. Барои шумо 15 гуфтам. 20. Хай чикри мехӯрӣ? На овардам тор. Я соат дорам ёфтан шуд. Бой калон биёй хе мекунем. Кам кам айҷа мегирем, кам кам ай поён мегирем, кам кам ай охир. Ху мебинем, а? Беҳтарин мешава. Чӣ гуфти бой калон? Гуфт қимат аст. Гап ира фаҳмидам, баъд бисёр дурӯғ мегӯям. Ҳама одамо меран ҳама хонаҳои мо мегиранд меянд. Охир дина мо гуфтанд ки ай мо мегирем 15. Ай хона 15 мегиранд ё мера 25 мефурӯшанд. Унам хеле мера дар меги биги вақт хеле мегири биги. Фарқ дора ҳамаш чикрие. Ой калон тарозут фуреб накна. Шӯхӣ мекунем бо ой калон. Нефаҳмидам ин кори чӣ нест аҷро. Биё, ман як тега биё 10 сумаш кунем. Як кило мешава? Не, ҷаҳон. Чанд дида? Ҳа, 15. Ним кило шида 7 50 кило. Э, на самом деле чикрёш мамазаб дар бахо. Касе чикри хримия ина дараи ҳакимӣ. Чикрӯи дараи ҳакимӣ марҳамат. Ду донаш чанд сум ши? 5 сум? Ваш 15 сум. Ҳамаша одам мехӯрад. И свежая сер ова, а? Сер ова на. Барам вазмина. Мешава, биё. Вазмина худаш ҳамаш чеда гӯшта. Сырпай. Ина. Ина де таде дардар 5 сум. Да се та 10 сум. Диташ 5 сум? 5 таш 10 сум намеша? 5 таш 10 сум. Биги, биги, мада 5 та биги. Биги 5 та хушуша биги. Барои шумо меша, биги. Майли, ира чанд мети? Ира кам 10 сум ҷой ҷӯша. Дар хона дар хона бовар кини 10 динар. Бой калон як гап. Ира 15 дода. Бой калон як гап. 7.5 4 кило бтем. Мегӯш куза мардак. Чанд сум меша? 30 сум. 15 дода сав. 15 сум 30 сум. Барои хотири шумо ира бо 10 сум кам ура 20 бо 15. Ами 7.5 ҳисоб нак ҳамаша бте. Бой калон ҳамаша ҳамаша. 15 ман ҳамин шумо ака дода худ гӯш газе бо таҳи. 25 сум шуд. Не, я тега худ мех. Э бой калон. Я суханка. Я суханка ко. Я любой чикири бия. Ия. ای هیچ بی نیست. کو کو اینه چاپانا مشکنه. اینه انیمش شکستن شده گیر جدا میشه. همه بگه چی دیگه؟ نه نه اینه نما گپش تار که خدا چخیله. ما دور میتونم. ما برای خاطر شما همیاره 5 5 هر کار کم کرد. بوی کلون. بیا گباین خودمون. دیگه جونو میگیرم. 8 سمی. همش هم میگیرم. همش هم که میگیری من دور من باشه. بوی کلون. هر یک تو 5 تایته. 5 تایته. بگی اینه. یک جا بگیریم یک پاکت دادیم آخه. یک قوبچه دادیم. آما. تا 5 سم دادی خوردین اما به پول چه خوردم. گرفتنی من را بی؟ مهنت که من مهنت کنم پول دادستم. همین مردمی همین منطقه یا عادت دارم با وای کلون. این شفیاره. همین کدام شفیار که آورد یا چکری دو چکری به پول میتیانش. خویدم. این مردک شفیاره چون ندادیش؟ نه پول داد. پول دادی مردا. وای کلون کرد. بیا با وای کلون یا سخن کن. یا پاکت بیا. کی اینجا یordam چی؟ یا پاکت بیا. من اگر خونه دهی ندادمش. خسکونه. خسکوش بیا. یا جوی میرا شامه منی که بایرا میگیری. وای کلون یا پاکت بیا. یار علیش کردم مساوی تو خونه. بازی بس بود بای کلون بی. بازی نه نه شد. بیا حاجی یا پاکت. نه نه شد. چند تا بگیرم؟ اینه. بگی هم من صد نآورده اینا نگاه. انا باش که تو قوی حاجی ابید مونات هم حاجی که ابید دکلاشه. حاجی من نیم کیلو گوشت میخری رحمت میگه. او با خبر پرسیده ما میگم که هزار رحمت هم آدم بوده. با کلون. ان شاء الله حالا همه جاش هم میبینیم، همه مردم میبینه، مردم همه توجیک همش میبینه که شما راست میگین. وای من گفتم که چند ها. ای بابام گفت که همین جا بگه که یوشای. گراب نیست برات سخن که نرخش با طلبات جوابگو میباشد. مقصد اگه 15 سوم شد میریم یا 10 کیلومتر 30 سومون میشه نرخ. نه که ما میفرویم هر یک جای چیزا میفرویم چکرو میچشیم شون. چکریو گجو ما بوی کلون میبینیم چکریو گجو خوبه. همشون یک خبر میگیریم. بعد چکریو ما ان شاء الله یکم میبینیم. اگر یکم باشه با شما یک توفه داده میشه. یک توفه بو بو پرش کن. یک توفه بهترین چکری. یا چکری آهنی میکنیم میاریم میچسبیم در بالای همین. این همینجا میکنیم که چکری بهترین همینجا. این ای چند سمه تاغو؟ چند پول آخی رو؟ دیگه آدم. کو بذار چندی زستایش؟ بذار بذار پرش که باید پاکت دیگهش پر کن. این پاکت محکم که چند سم شد؟ 20 سمش که محکمش که. بو بو بگی یا پاکت دیگه بگی. که ما به جای دور میرم. بوی کلان چی نام داریم با شما؟ من اسامدین. نبیره که شما؟ من نبیره ملا یعقوب میگن هم داره. ملا یعقوب داره حکیمی یا؟ سلامت باشین. بویا پاکت دیگه. او نوجوان وای من الان پیشم دارم. برادران عزیز من هستم پاریز از کانال سامبوی تیوی اکاترینبورگ. امروز ما تفتیش میکنیم و پرایک میکنیم و میبینیم و میچشیم و میخریم این چکریوی سامبلوکی تاگی سنگی رو و میگوییم که در کجا در ناحیه رشت به طرف ناحیه رشت رفتن در کجا بهترین чикрӣ фурӯхта мешавад. Шумо ҳам фаромӯш накунед, ки ҳангоми хона рафтан аз куҷо чикрии беҳтаринро бояд гиред. Чихелай, бародар, маззаш чихелай? Беҳтарин. Дар ҳақиқат. Аҷоиб. Ғавсиш чихелай, ғавсиву борикиву тунукиш? Чанд сум даши? 21 сомон 50 дирам. 20 сум да туғриш ку. 20 сум да туғриш ку. Ёр як пакет дига ман гирим қайда. 20 сомон. Ҳамин як сумшам мепартох, ҳеҷ гап набуд? 21 сомон зиёд мешавад. Ман ина 50 сум метавонам партохам дуча. Ман ина 50 сум дар кисат бигӣ, рақмон дуо ку. Мешава? Саломат бош, бира. Бига маҳкам ки шофёр дар пушти мошин партош. Ина акама қизиқ доде. Ака мегирем шу. Саломат. Бе Абубакр Палмона мебарем, короче. Саломат бош. Абубакр Палмон ки боша. Ҳамеша мегирем. Биё. О, раҳмат. Ай мара як тараф мон ки ара наша бо. Чикрӯи хуба мара битиё. Бой калона бепул медоди, ҳамин мо рафт рова. О, дастма. Дастма 24 сомон 50 дирам мешавад. Биё, биё. Беҳтарин. Ёр шо. 50 дирам я тай. Оли бояд тека намехтем охи. Ин ай Инами ай ма. Адел намош, инами ай ма. О. Бой калон пул та додум. Ҳардаш ҳамино меша. Пулиша шофёр метиҳад. Бой калон 40 сумаи бошед, 10 сумаи. 50 сумаш додам. То ҳамуҷара ку финансирит кам бигӣ. Ам граница мера. Ҳамин видеош мемонад ки. Оша. Розӣ бошӣ. Гуфт ку хӯрданаш бепулай гуфт. Сухан кард бо. Ина акт гахти ина. Аки мо палвоно ва ҳамин чикриёй гуфтем чи қад ҳамин дара. Калон шидем. Калон шидем о. На бародарои тоҷик кадме ки хай дар ғарибӣ ина мо айтани шумо мехнем. Ана. Хай шуморо ҳама касай интизорем ки шумо ҳам биёи ранги мо ҳам чикри пхеда ватан. Ана. Бидоне ки дар куҷо беҳтарин чикри. О, чикри. Чикри минтақаи Ғарм беҳтарин чикри. Ана бародаро ки омаде. Комсомолбоди бой калон худ якм сухана, якм айкта. О, иншоалло дар тамоми рӯи ҷаҳон нишон метиҳем. Палвон саломат бош. Раҳмат. Дар ҳақиқат чикри хуб буд. Гирифтем. Кадом су? Аки сабабаш чия ки ай охирин иса? Ёшан охир рафта рафта унҷо хунук ай баъд чӣ мешавад? Ису рафта рафта айлаи барф омадагим. 40 километр омадагим. Вақте ки чикрӣ гирифтанӣ шидем, ба хотире ки тарафи боло нав пайдо мешавад, тарафи поён дер уже аллакай дер мешавад. Точкобо бигир бова ёшай. Ёштара. Шумо фаромӯш накунед. Шумо фаромӯш накунед ки чикри беҳтарин ва ёшро аз куҷо бигиред, а? Албатта, ай бой калон мега ки ай таги барф чинда овардам. Чанде сарҳад бошад, ёшай торун. Чӣ қадаре ки тарафи ғарм рафтан шед, чикри хуб будааст. Хуба ёшай. Аз гуфти ин падарони ина ки торун меброя ҳозир бо ноҳияи Рашт. Ба шумо гуфтаниам, бародарони азиз, шумо саросима нашед, мо албатта дар дигар ҷоам фаромада ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем ва мечашем, мехӯрем, мебинем, мехарем, то ки шумо донед ки дар куҷо чикриҳои беҳтарин аст. Мана хеле паҳлвонҳо ди калон кардагиам. Ҳамин чикриҳо калоншон кардагиам. Саломат бош, вой калон, дар амони худо бошен. Мо ака раҳ кишидем. Кор ранги дигар гирифт, пушти мошин пури чикрише. Чикриҳо шумо. Ина ё ай мо. Якта, дута, сета шумо. Ё ай бои калона. Саломат бошед.